ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстои азизи ман, хушхабар. Рӯзи 16 Royal Master ва Master Star Айкарея оиди кор, яъне намояндаҳо бо барои вохӯрӣ мебиёнд, мерем насиб иштирок мекунем ва ногуфта намонад ки камакаки дига мумкин ширкат дар Тоҷикистон кушода шавад ва айкартотон пулотона снимать кунед. ана духтарако мехоҳӣ қадимо ҳамкорӣ кардан дар линияи худм, группаи худм медроен оиди кор ҳамаро мефаҳмонем. регистратсия мешавед, ҳеҷ ай даст наметиҳед, нахоҳед 6 моҳ пас удалид мешавед, не ки бинен зиндагитона хоҳен алиш кунен. кори нағз айхона берун набаромада, ҳар моҳ харид намекунӣ, каталог тамом намешава, каталог нам намешава, хулоса як лаззат ратта надора, просто ту шиносода тавсия метӣ. як зубное паста, як щётка, ягон чизи ҳамин ширката бонусо капилкаи туда омадан мегиранд. кори ту ягон кас да ягон чи фурӯхтан не, просто тавсия додан, гуфтан дар кор ки чизеро худат истифода бурдӣ, маҳқул шуд, шиносу даҳан сояда мегӯӣ ман намира ҳамҷа гирифтагӣ мехоҳӣ регистратсия шав, барои ҳамин ширкат шумо да олиг метиҳад. ана барои ми дер накунем, дар ширкати атоми регистратсия шуданда, ана вақти оиликора ранги мо гирифтанда, марҳамат рақамҳои рӯи экран да бинависед, оиди кор мо шуморо пурра мефаҳмонем. И линияи хидмат духтарако, линияи хоси як. салому алейкум дӯстои азиз, ҳамакасасозен тенҷен ана охи як дамон амура биҷиқ 5 мешава. дӯстои азиз, ирӯз рӯзи шанбеа. маҳози шумода бо ҳамин вазара нишон метавон, барои ки шумо бояд ҳар рӯз бидонед ки таҷа чӣ гап шидестае. як кас нависае худ нишонтӣ. акма ами 7 сол худма нишона медодам, 8 солда хестам худма нишон додистам биҷиқ. хулоса дӯстои азиз, баъд чихеле ки гуфтам як кас нависае худ нишонтӣ. худ нишонтӣ медонед? Ман намедонам худ нишонтӣ чӣ вообще-то. худ нишонтӣ намедонам. ман зина ба зина шумода нишон додистам ки шумо ай нол медонем мақсад, хай ноли нолшам не, мисол уже чанд сол шуд қатъи моина 17 18 19 20 21 22 23 24 меша 8 сол. одамое ки 8 сол мо тамошо мекунанд медонанд ки мисол и худнишонтӣ нест, и просто оста мо пеш рафтестем духтаро. ва чӣ гуфтани будем майли хай и усубеста барои ки шумо миллион бор дига иҷара ма нишон метим обстановкара чихе иҷа соз мешавад, чихе даиҷа мо овқот мехӯрем, чихе даиҷа мо мешинем, барои ки мо чихе даиҷа душу вложить кардагием ки иҷа обод шавад. дальше майне гилора ай корвон кардагием. ана и гилора май ҳам магазини хонаи ман хардагим, ина ёра май хонаи ман хардагим. ва духтаро чӣ гуфтани дум иҳози нигоҳ дорум дилафрӯза мегум чота анамиё қати ҳами гило нагуфтестям. анамиёро алиш кардан дар кор, яъне ки амиёда параи сафед харидан дар кор. дальше тамом шуд биги. дальше ҳозир чой мехӯрем, чои саҳарира. баъди и дӯсто нисфирӯзӣ шуд ирӯз, барои ки саҳар қати хестем, субботник доштем, чой нахӯрдем, сразу коромона кардем. ана ҳозир уже нисфирӯзӣ шуд, нисфирӯзӣ ам не соат 10 шуд. ана ҳозир духтарако каникули ваяй 10 рӯзаҳай кӯдакҳоро чандташа хонаи бибирой мекунем. дилафрӯз барои пасудашӯӣ меистодай, намефорша буравае. баъд ина дадаш мегем ша ту пасуда хона мешӯӣ, мерава ки мегам ма меистам. дальше духтаро ман рӯз офис мерам, камтар бороя духтарак омадагиай. ана корвон мерам, баъдаш ман бояд курта бихарам барои туй. ман нахаридам, ҳама харидиянд духтаро. гуфтиянд туи кияй? туи ҷанам Фарида. духтаро тамом бикиш. ана устогам ҳоли наёмадиянд, ина якум рӯз буд, як ҳафта намеша гуфт. ман ҳисоб кардастам ирӯз дуюм рӯзшонай. яке рӯз мебиянд ягон коршона ба анҷом мерасонанд. инам халии дӯстои азиз. дилафрӯз мода блинчики гарм кардай ку. анам хали мегум тез ами кухни соз шавад. дилафрӯз дамҷа авқот паза метони чӣ мехоҳед? биёма тра курси кулинарияро икунам. мерина ки гӯш мекунӣ дафтар да менависӣ. Не кулинария не, ну тариф файдашон меравам. ҳами кулинария. Не, калиме пазар. Я номол мепанди мера. Ну сари аҷинат қатӣ не.
Учим зимать на вахохестам. Ози дой после надо центр даю. Брахайтес круто. მოირაგვდაგემ თუ გორდანად ნიო ნამირაი. მა ომადომ აეროპორტ. Мурафтесте. Идё. Марафтесте идё. Карор дорем. Аля дусто да такси что ху. Асабом вайрон шуд. мегвикнав ай машини механик автомат да мегзаран купи гузаре. Бад скорость намето чира тормоз да уже вақти ки бисёр она механик хай мекни риска автомат да мегзари скорость ҳам хе мешавада жит ман мекини да ам хали хай кадестай бояд ким ҷода ман мефромадум ма гуфтум ки ман кастам уфкада ки қайдигам хали тормоз кини асабон вайрон мешава техна сила омадестем борои ки через самолет омадагиам ҳамҷа гирифтам дар кор Сиюми. Aymanim boru bir şey. Дохтарако заказой мо омад амия дохтаракима женщина як гала вақт шуда дошт наконец-то омад биёбарем ва касе да хемухем дар кораи наличи дорим нархи Тоҷикистон дӯстои азиз 950 сомон ба хотире ки ин боро ба самолет меоянд 1 килош 450 рубл фақат 900 рубл пули доставкаи хемухем аст хеле ки шумо медонед як хемухем 1 кило 980 грамм барои ҳамин нагем ки чи ба хемухем да шумо 100 сом қимат ай пули доставка шайва дӯстони азиз ин рӯз рӯзи бор қабул кинем да нигоҳ кунед распаковка распаковка духтаро камера нағз мекунем мешинем қати мариямам хелкада як гала кор дорем ёра мегирем мешинем терикада асабом мурдаш вайрон аён короче ҳиҷода гидросияния нест неки мода да фурӯш ҳастай дӯсто метавонед биёем бихарем ҳиҷода шумо гидросияния намеёбем барои ки уже Тоҷикистон Россия доставка намешава ана дӯстои азиз ин рӯз рӯзи хӯрдан будай ман вообще энергетик намехӯрдум неки ами якқирд айодамо хӯрдум ина ман энергетик дагзаштам кола ман намехӯрам олям ира дилафрӯз гирифта буд ира бине выставка хозият фариза и хемохеме мая тай кунҷои дунё омадеста в наличии дорем метавонен бинависен дальше шоколадора моҳира хонрӯи када мега баре хонатон бихӯре гуфтум ки не ярем ҷа мемонем ҳамҷа мехӯрем бо хонамон куҷо барем дальше нори доставка дилафрӯз дарои кадям нори дилафрӯз неки намехӯра рафта уҷа дилафрӯз ва мехӯри ман мехӯрам айтан дилафрӯз ин рӯз рӯзшанбе чхелик гуфтум бардака кинен розыгрыша чизоша короче ман бояд биём баъзу иҷада борома соз кунам азиз дилафрӯза барои реклама рой мекунам дилафрӯз неки намехӯра ман фасон мекунам сурат мегирам и все мепартоем дар страница нигоҳ кунед иҷада рекламаи гидросияния рафтестай бинен чӣ қадар оформид дар кораи подставка водига мекунӣ ки сурат хушрӯб роя ана короче набори гидросияния 350 сом дорем фурӯшӣ ана хемохем фурӯшӣ дорем 950 сом боя болга мегӯм нархҳои мо доставка дорам барои ҳамин қимата агар шуморо дар корае ки нархи каталог шумо регистратсия мешавед дат мекунед бортон омад мегирем мебарем